забон муҳимтарин унсуни ҳастӣ ва бақои миллат аст. таҳти ин унвон бахшида ба рӯзи забони давлатӣ дар донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон ҳамоиш доир гардид. зимни ҳамоиш иштирокчиён дар бораи таърихи мақоми давлатӣ гирифтани забони тоҷикӣ ва нақши созандаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар рушди забони давлатӣ изҳори назар намуданд. дар ҳамоиш масъулини донишгоҳ ва омӯзгорону донишҷӯён иштирок намуданд. таъкид гардид ки забони тоҷикӣ яке аз қадимтарин забонҳои дунё ба ҳисоб рафта бо ин забон донишмандону бузургони илму адаб осори оламшумул офарида дар ғановати ганҷинаи фарҳангу тамаддуни умумибашарӣ саҳми арзанда гузоштанд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки бо забони тоҷикӣ ки аз ҷумлаи қадимтарин ва гуворотарин забонҳои дунё ба ҳисоб меравад таърихи бостонӣ ва фарҳангу тамаддуни камназири миллати иншо гардидааст ки ба ҷаҳони аз ҳикмати зиндагӣ ва ахлоқи ҳамидаи инсонӣ сабақҳои мондагорро омӯзонда додааст ва ин рисолати хешро то имрӯз идома дода истодааст. дар фарҷом ба як қатор омӯзгорон барои саҳми арзанда гузоштан дар таълиму тарбияи насли ояндасоз аз ҷониби масъулини донишгоҳ бо ифтихорномаҳо қадрдонӣ гардиданд.